салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо оилавӣ вай рафтистем бозорча харид барои хони момош мерем. имрӯз рӯзи банка маҳкамкунӣ аст, помидор маҳкам кардан дар кор рафта ёрдам метиҳем. ман рафта банка банкоишта тайёр карда мемонам ва ё ай бозор биён баъд ҳамроҳ вай банка маҳкам мекунем помидор. Сиёвуши хулиган. Куҷо мери Сиёвуш? Иқа серьёзный ранги дадаш. Ман дӯстони азиз бозорча омадем. мо имрӯз хеле салқин тарбузи харбуза бинад. Сиёвуша бинад. мо хони момош мерем, гуфта барои вай кӯдакоям гирифтем. ҳаво салқинаки хушрӯ. дӯстони азиз, мо аллакай хони момош омадаги ҳастем ва чӣ холе ки мебинем инҷа вай помидор ҳамақа доштиян. ман хеле помидорҳои безеб шудаги камтар буем. ҳаминора вай мекунем, маҳкам мекунем. имрӯз банкаҳоро шуштум. инҷа об мондум ки стерилизовать кунам. инҷа болгари сирғ инора ҳозир низ тоза мекунам, мешум мебиёрум, мемонум, ҳама чиза мешум, чеснок писнок вайора ба охирон мегзаронумшона. берун шамолаки хушрӯ умуман гӯям им саҳариам хунук ях шуд ки саҳари соат 4-5 кӯдако хонада шинена ҳамунҷа. дӯстони азиз, манам очам ки зверобой кардистем бо соат аллакай 3 шудай. ман хелом ҳоли соат 9-1 ки соат 3 мана нав алов андохтастам берун шамол. шамол ин пакет чӣ дора? хокай чи? инҷа зверобой, помидор. вай дафъа бисёриё пурсидан ки чӣ андохтен? помидор, болгари сирғ, чеснок вай бо чӣ? қаламфур. тамома. намак, памаку, укробу, райҳону ҳам хали чизо. хела шамолак имрӯз тута бина. мана дӯстони азиз зверобой ҷӯшидеста майда бо чӯб андохтумша камтар. вай худо ба шукр. шавҳарам омадан обед кардан рафтан. ростига хушум надод равм ай мошиншон калите гирам, калити хоная. гуфтам хай шаб соат 10-11 мебиён ба мерем я бора хона ҳама каса мошин каси хушум надод рафтан. вай ҳамин помидорҳои имрӯз гузарондем. беҳад тамбал шудам. помидор тоза кардем, вай кардем. обеди ҳам хоб нарафтем, саҳри барвақт хеста будем. шаб умуман дер хоб кардем барое ки выходное гуфта шиштем. вай телевизор тамошо кардаю дадаша ждат кардем то омадан. ожин кардем. баъд соат 12 гузашта буд. кӯдаку каси ба вай кардем, хоб кардем. бо саҳри тез бозор биёем, бозор тамом нашавад гуфта барвақт хеста омадем. нилуфара бинан ҷӯшиста ангур хурдестай. бина момошино ангур овардан. айвай оритепа бинен чӣ хеле хушрӯҳан ангурошон. ангурои бе дона ки калони хушрӯ 5 сомонӣ имрӯз фурӯхтем. ангурошон хушрӯ, ҳам ширин ҳам хушрӯ. намегӯӣ ки бе дона кан. мана дӯстони аз райҳон низ андохтем. райҳони тар неюн, райҳони қоқ андохтем. райҳони тар набуд. укробошам набровардем.
шамола бинан чанг чунг. Дӯстони азиз, бегоҳи рӯз Нилуфар Сиёҳши бинан беранда унҷо об рехта, аммо оба вай кадистан равем бинем. Манҷа зверобои мо маҳкам кардем 2-4-5 банка бо 1 литраш так. Ман инҷода бо ками дигаш зиёдӣ кардак. Нилуфар нон зада хӯрдак. Нилуфар дами зверобои маҳқул шудай. Ва инҷода бо ман гӯшту картошка пухтам барои очамшон. Намедонам саат чанд ростикам ки вай ҷӯшидестаи манахе кришкашак шуда манам. Манам бихер. Ростикам вай гӯшти морғ кати ҳастай. Очамшон фақат ози гӯшти морғ мехӯранд барои ҳамин хотир. Ва ман инам мехостам шумода нишон додан. Доруи ин пена ҳастай. Пена вай барои ҷои сухтагӣ беҳад чизи хуб ҳастай. Дӯстони азиз, беҳад чизи нағз ҳастай ки манамча ҳамсояшон хел якта кӯдак сухтак ва очам ҳамина бироварда ҳавайда чошидак ва вақте ки духтур бурдиянша гуфтиян ки вай чӣ хел чизи нағз будай ки шумо пошиден вай номашчи мегӯяд кӯдака ягон ҷои дигашта масалан зарар нарасонда ҳамун сухтагӣ агар не болои кӯдакда авқот рехтагӣ буд. Ва ман имрӯз чӣ кор кардам гӯен бо ман ака қиссаи худма нақл кунам. Ман имрӯз ҳамун болгариҳои сирха тоза кардам. Рости гап ман фикр накардам ки ва ё ҳама хел тез ҳамин рӯзида бо ман ва ё хушрӯ даруну берунша болгарист ки гуфтам ман вай тез намешад дия. Даруну берунша хушрӯ карда об кати аввал корчикати тоза кардам ҳамаша бо рафта шуштам шуна ҳами вай тоза карда. Ана ва ё тоза карда шудум помидорҳои тоза кадистам. Ҳамин дастум сухтестан. Очам омада гуфтам ки дастумам хе сухтестан. Ба гуфтан ки чӣ кор кардем? Гуфтам ҳамахе дига ҳеҷ кор накардам, ман қаламфур тоза накардам, чеснок набуд ки чеснок тоза кунам. Гуфтам гуфтан ки болгарскиё тез набошанд. Гуфтан ки ҳамон болгариё ҳам хел тез будиянд ки ҳами хел дастом сухтанд ки беҳад дастом ҳам хел то сухта кадак ва рости гап ягон чӣ кати нашуд. Нависен агар ки ягон кас донад манам хел ягон чӣ ки вақте ки қаламфур тоза мекунӣ дастот месӯзад. Ҳатто мо вақташда ҳамхе қаламфурро вай карда будем. Тоза карда будем ҳамхе дастомо сухта буд. Даже мо ку причатки кати кардагӣ будем ва қаламфурроя через причатки гузашта буд. Дастомо беҳад бисёр сухта буданд ва намедонистем ки чӣ кор кунем. Ҳозир низ ҳамин хел шуд ва ман ҳамина молидам. Очам ки гир ҳамина ябор мол бинкани чӣ хел мешад. Ва гирифтам молидам. Рости гап дӯстони азиз дастам сухташ мондак. Не ки ҳозир мана бегоҳи рӯз шудай уже бо дастом бо сухта кадестан. Бо гуфтам ки бо камтари дига молам шо. Ман ҳозир нишон метиҳам ин чӣ хел ҳастай. Ин рости гап медонен 5 сол шуд ки хонаи очам шунда ҳастай. Я бор срокша бинем. То 2014 сол буде ва срокаш чанд сол бояд бошад. Нависондагӣ несте. 3 сол. Айн 5 сола ки хонада истодагӣ ҳастай. Ҳозир вай кунамша. Чӣ мегӯям? Дастомда бо молам ки дастом бо сухта кадистан. Ана мехели пена ҳастай. Мана чӣ хеле намедонам ки дастотунда мешакинша. Ҳозир вай 5 минута вай меша об мешад ранги крем бар ин дасти одамда медарод мерад. Ман ҳозир ҳар ду дастомда молам ки беҳад сухта кадистан дастом бо. Дӯстони азиз, мо аллакай чӣ хеле ки мебинем хона омадагӣ ҳастем. Нилуфар наомадак. Нилуфар онҷа хобш бурдак барои он ки имрӯз вай хоб рафтагӣ набудак. Ва ошхона аҳволда ин харидои кадагӣ мо рости гап намедонам ака макарон гирифтем. Макаронои российский гуфтак об намешдагӣ намедонам ака ай ҳам хеле ош бошад ки не. Ва бо мане рости гап камтар чечевица гирифтам. Тамом дӯстони азиз чечевица сирх кофтеста будум.
منم خیلی چیچیویتسه سرخ کیلوش 12 سومون نویسین دوستان عزیز که همین چیچیویتسه هم خیلی میشه برای اون که و دیگه نمودش سبزش من گرفتگی هستم و کلون کلون هست کو این سرخش خیلی مایده چه بینین دوستان عزیز نویسین کامنتاری دا که همین چیچیویتسه باشد یا که اون چیزی دیگه گرفتیم ما میگم خیلی پگه جا باجاشون میکنم انم خیلی دوستان عزیز یک بار گفتم ولاگ با آخر رسونه خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین راستی که ما حالی هم سحر ویدیو موندم و برآمده رفتم ندیدم که حتی نمیدونم که چه خیلی کامنتاری یا چی گپ چه خیلی نمیدونم خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین